Салом алейкум дӯстони азиз, инак программаи чӣ хел подписчик бисёр кардаро мо нишон медиҳем. Дӯстони азиз, инак мо ворidi программа мешавем ва дар инҷо бисёр нафарон ҳастанд ва ба ҳар яки онҳо мо подписатсия мекунем ва подписатсия ки кардем соҳиби 10 кристалл мегардем. дӯстони азиз, айни ҳол мо мебинем ки чанд кристалл кор кардем. Вориди программа шудана 642 программ кристалл кор кардем ва старт за виток мекунем. баъд аз он 299 кристалли моро мегирад ва мо дар ин ҷо дар топ пайдо мешавем. албатта мо интизори подписчик мегардем айни ҳол. инак баъд аз чанд лаҳза вориди страницаи худ мо мегардем ва мо зиёда аз 30 подписчик омад. ҳоло низ омада истодааст. албатта ина подписчикои ҳама живо.